سگ شما میگذد عروسی من میشوی سگتون میشود брат дафша тоҷикия намедонам. марам тоҷикиро қана медонам мегазад саг дар арӯси ман мешавад иқақш рӯе биё арӯси ман шава оля алё салом испаниягӣ чӣ хеле окей арӯси ман мешавад нея чӣ баки духтарако ман имрӯз оила гирифтагиам агар арӯс биёвам билети синамо харсворӣ ва ба саёҳати чашма ва театри пеши пеш тоҷикистон мебарам то барое ки ман театрам қадус медорам ки театр дӯст медорӣ не беҳува ман паринти намешидам а ту театр дӯст медорӣ ҳава пад кулоби чӣ хай арӯси ман мешавад парен дорам. агане наша проблемаи зиёдӣ барое ки ду парин одамӣ бад мешавад як духтар ду парин набояд дошта бошад арӯси ман мешавад окей thank you тоҷикиро мефаҳмӣ камтарак ман мешам арӯсат меша яниқ ҳова мешам чо мекунем акози столовӣ мерем дӯстдоштаҳо чӣ кор мекунам медонӣ чӣ ба мепурсӣ намедонам ёд гирифтаниям дар ҳаёти чӣ арӯс надоштӣ не охи барои арӯсёвӣ ай дигар шаҳр ба дигар шаҳр омадам ай киҷо омада ай хелди куло ба душанберо омадам охи я ним соата арӯсат мешам майли ман розӣ битая фучимаш оҳ арӯсум ша ҳова брат чӣ баҳтарӣ мекунӣ арӯс надорам охи ман дига давлат омадагим барои арӯсковӣ ай чӣ омадай аз афғонистон кобул омадим арӯсум форидестай арӯс ҳова брат арӯс бро даф шаеда шаҳри хитон арӯс камай ҳозир як шапалоқат мезанам меғалти паданалат биё моне шух буда яка ассалом чӣ хелен духтараку раҳмат созем шумо чӣ хелен морани созем мара бикшаедата ба фикрам уже шнидагем ки 14 феврал рӯзи ошиқонае ҳозир ман шуморо 1 2 3 4 5 6 7 8 савол метиҳем мо конкурс гузарондастем ҳозир ин пацана шумо савол метиҳем агар саволтон дуташа ҷавоб дод 50 сомонаш метиҳен агар яктара ҷавоб дод 25 сомонаш метиҳен мешавад не ки ҳамагӣ ду савол битиҳам мо ба шуморо гарантӣ дода метавонем ки ҳамин одам дурӯғ намегӯяд тақлидотонда рост ҷавоб метиҳад хайна арзонаш мекунам дар ду ҷавоб 40 сомонӣ мешавад чиста барои шумо биёин хайна месанҷамашку ин ҳозир ҳамин одама тақлиди одами боя метиҳемаш чӣ хел тақлид мекунад ина рафтем агане биё ку тақлид ка тақлиди боя ка кӯя бор ғж мабой бача чокади родной шинос шавен бинем чӣ хел духтарак биёя ма чакш кунем пад баса бисёр мучак накӯ ҳозир роли камбағала метиҳем ша апаҷон ассалом салом апаҷон 50 дирама куте сум бите бахшиш дӯстдоштаи ман мешавад дидам ай духтаро ягон хайр неста гуфтам ай бачаҳо ку я бисанҷам я бачаҳоро пурсам гуфтам ака мешавад мефората чӣ баки барое ки ту серьёзно гап намезанӣ агар серьёзно гап мезадам беҳува ман серьёзно гап назанам просто шӯхӣ кардам гуфтам бисанҷам не ки агар серьёзно мепурсӣ ту мешидӣ